чорводорӣ яке аз соҳаҳои сердаромад буда ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушди ин соҳа барномаҳои гуногуни давлатиро роҳандозӣ намудааст. Бинобар омурҳои давлатӣ айни замон дар минтақаи Кӯлоб беш аз 1 млн 434 266 сар моли майда, 459 818 сар ҳайвони калони шохдор, 29 586 сар асп дар кооперативҳои тиҷоратӣ, хоҷагиҳои чорвопарвар ва сектори хусусӣ мавҷуд аст ва ин шумора сол аз сол дар ҳоли афзоиш мебошад. Ҳамасола дар ин давра ки чорвои ҷамъиятӣ ба чарогоҳҳои тобистона бурда мешавад, барои аз муоинаи байторӣ гузаронидани чорво ба ин нуқтаҳои байторӣ ки он дар хати чорвогузари ноҳияҳои Восеъу Темурмалик амал мекунанд, мутахассисони варзида ҷалб гардиданд ки онҳо барои солим нигоҳ доштани чорво ва афзун намудани саршумори он ба чорводорону шахсони мутасаддӣ маслиҳатҳои муфид медиҳанд. Қобили қайд аст ки то имрӯз аз ин дидбонгоҳҳои байторӣ зиёда аз 400 000 сар чорвои ҷамъиятию шахсӣ гузаронида шудааст. бо мақсади таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 моҳи 10/2014 таҳти рақами 696 ва фармоиши Вазорати Кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рондани чорво аз чарогоҳои зимистона ба чарогоҳои тобистона дар нуқтаҳои гузаргардонии филиали муассиса давом дорад. Ҳамаи чорвоҳое ки аз нуқтаҳои муваққатии сайёри муассиса гузаштанд бо маҳлулҳои 2% креолин ва маҳлули 3% формалин оиди касалиҳои сироятӣ безарар гардонида ба чарогоҳҳои тобистонаи мавсимӣ равона шуданд. муоинаи байтории чорвои ҷамъиятию шахсӣ муайян месозад ки сол аз сол вазъи солимии чорво дар хоҷагиҳои зотпарварӣ ва чорводорӣ беҳтар мегардад ки ин албатта ба зиёд шудани саршумори чорво ва таъмини рушди соҳа нақши муҳим хоҳад гузошт. Чорво ки як давра яъне то фарорасии рӯзҳои сардӣ дар чарогоҳҳои мелиоративӣ нигоҳ дошта мешавад, кормандони филиали муассисаи давлатии трести чарогоҳу мелиоративии минтақаи Кӯлоб ният доранд ки минбаъд дар ин мавзеъ низ чунин санҷишҳои байторӣ ташкил карда барои таъмини дурнамо ва пешрафти кори соҳа мусоидат намоянд. Назирмади Сафар аз Дилои Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Восеъ.